салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадед ба канали Арзанда. Мо кӯдакукати оста мо берун омадем, хонаи очам рафтестем ва бо хонаи хуштамонам зиябора мерем. Барои ки чанд рӯз шуд мо хонада шишта будем. Борка корбори хона кати ва имрӯз ҳамсояҳои очамшон вай мекардиян. Оши брида, оши тупа гузарен охи мекардиян. Баъд гуфтанд ки биёен. Ман рости гап бегоҳи рӯз рафтани будам. Бастам ки хай бинен ҳаво имрӯз чӣ хел нағз, офтоби сӯзоне ва соя, салқин, шамолак. Бастам хай биёхезем абети рӯзда майда равем. Барои ҳамин ҳозир мо кӯдакукати рафтестем. бо мебинем кани чӣ тайёр кардестан унҷода. Ранги вай дафанги дер накунам, мехом равам вақти тарзи тайёркуниш ҳаниз сёмка кунам. Лекин ба фикри ман оз ман мерам ки аллакай ҳамаш тайёрай. Мешинем мехӯрем тамом. Ана мехӯрам. Ман аз сиёвош рӯша пӯшондам ки то ки офтоб буромадеста як ва нилуфар. Бинан чӣ хел давидеста намеистад. Да, ты молодец. Рафтем ак. Гузашта метонен? Гузашта метонен? Гузарен рафтем. Рӯз шуда? Ҷӯш шуда вай. Ана ин тарафаш раҳи рости хушрӯ. Нағз. Ҷуда нилуфар нағз кататса мекунад. Раҳои безебда тамбалӣ мекунад. Баъд тамошобинони гиромӣ боз ман ачки нав гирифтам. Анам хел. Ва якчанд рӯз пеш ман бозор рафта будам. Сомон бозор атуш. Нилуфар оста. Иқа дур наравен. Сомон бозор рафта будам. Барои хариди худам гуфтам ягон киртаҳои духтагӣ тайёри хушрӯ гирам. Лекин рафтам рости гап он қадар хубаш ҳастай хушрӯҳош, нағзош маъқул шуданд, лекин нархошон беҳад қимат. Баъд гуфтам ки айвая хубтараш ки ягон паплин гири дузонӣ арзонтар меғалтад. Барои ки як ҳамин паплини нағз нормал гӯем либосаш 100 сомон ман гирифтам. Аллакай буда дузанда додам. Барои ки бисёриҳо мегӯянд ки шумо фақат ҳамин киртакати ҳастен, дига кирта надорен гуфта. Аз сабабе ки вай бозорҳо маҳкам буданд, барои ман рафта харид карда наметонистам паплин. Бозорҳое кушодам, ман сразу рафтам кирта гирифтам, дузанда бурда додам. Вале бо ба наздикӣ мехоҳам бо як бор дига рафта якта дига паплин гирам. 3-4 мешавад қариб гӯем, баъд нағз алиш када мепӯшӣ. Баъд боз киртаҳое ки дигар киртаҳое ки дорам хонада ҳастанд ва ё шавҳарам намемонанд пӯшидан. Барои ки вай киртаҳои тоҷики духтагӣ. Ман ин кирта низ ҳозир ки пӯшидагӣ ҳастам, пешаш кушода мегӯям хеле киртаҳое напӯшед. Барои ҳамин ман киртаҳое ки пешошон пурра маҳкам ҳастанд, ана ҳамон хел киртаҳо дузондестам. Шавҳарам мегӯянд ки майли шумо футболкаҳое пӯшену, лекин киртаҳое ки пешаш кушодагӣ ҳастанд напӯшед. Барои ҳамин ман вай киртаҳое ки дорам ва ё намепӯшаму нав дузондестам ҳозир гӯем. Барои ҳамин ҳаракат кардестам ки Нилуфар пеши як сакчада истода Нилуфар. Анам хел барои ҳамин паплин гирифтам бо киртаҳое ки духтагӣ ҳастанд, маъқул нашуданд. Ман як дута киртаҳое ки нағз буданд манда маъқул шуданд гӯем, нархаш 180 сомон 200 сомон. Баъд гуфтам биёравам якта паплиное ки як чандта бисёр манда маъқул шуданд. Ҳаваё рафтам гирифтаму кирта нагирифтам. Мо омадем расидем. Ана ҳамсояҳои очамшон ҳамашон туп шуда тайёр шуда шиштям. Да.
шланг мондян мана ҳамсояҳо манҷуда вай кадиста мани кап дуташ апаз ляврус капкатон дуташдиянку ман инҷа аллакай тайёр кардиан ҳамаҷо буйдуд мана ҳама чишон тайёри дидӣ авқот мехӯрем мана нилфар хон омадану ғалтидан кани мана бинем об она бутулкаш дарни коляскада мана капкои ҳамсоя бинем рафтем охи ман инҷада угрӯҳошона бурида буромадянам хел хушрӯ буридагӣ ки мегӯи ки макарони магазини бошад аҷоиб буд ҷа чакаша низ тайёр кардам мана сиёш тай попоя ёд гирифта тамом дига ҳеҷ ҷода намеистад меғалтед ай ҳами баландик зар мебуда ҳама бачаҳо ба ҷои футболбозӣ телефонбозӣ ин дарахта бинед аҷоибот як тарафаш сафед шуда як тарафаш сабз рафтем сиёвуш ҳаме шишта наметавонам пучкна задагим куҷода задем Malole var andasın. Alo bizim. Ha bir yere şöyle. Ne var? Sova yolle. Yok gidigan o'zi. Tam to'xtana. Oğlum, ya karaboy da bunu meşavar. Mondesam qulayo. اینجا بچم شفای کردن چی میگوین شم ارزق علاقه همسایه ها وای کردن آشی بریدشان تیار شد انا میخیل تماشا بینانی گروهی آشی بریده به حدم خیلی بر عجیب بود با مزه گفته است که اپیتیت نه وزی همه کسی درآمده میشنه میخریم هر یک همسایه دم هر یک کس را رسیدک Трезе мекшуй сразу овози кудако сиёвуш инҷода хобай барои ҳамин трезе пуштаги буд ман ҳаминҷа агароти очам бинен шафтолошонам ана мехел ҷода зардолушон олучаҳошон олушон анавай ҷода олу доран ай ҳамон олушон 200 тил мо чиндем банка маҳкам кардем ҳамон ҷода себошонам калон шудаги ҳастай аҷоиб буд ҳаминаш безеб ки об намешад монда ягон ҷубор нестай ки инҷа об биёяд пеши доми мода ҳастай ҷубор об мебиёд об ҳастай не ки ин тарафода нестай барои ҳамин обтӣ инҷода қиндай об дода намешад агароти калонда барои ҳамин очам шудақа помидору бодринги кабутию дига чизо намешад танҳо ҳамин дарахтҳо ҳастай вай тарафашда помидор шинода будем ҳамсоя мо помидор оварда буданд ҳамаё шинода будем тамом дига ҳеҷ шинодагӣ нестанд фақат дарахт шинодагӣ ҳастанду гулҳои шому саҳар ана мехел
میشه.